ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Якчанд хоберо таъбир менамоем ва шумо то охир гӯш кунед ва агар хобҳои шумо дар ин мавзеъ набошад, пас шумо метавонед дар зери видео комментария кунед. иншоаллоҳ ба хости аллоҳ зулҷалол ҷавоб мегардонем. моли қурбонӣ шуда ё иди қурбон. забҳи мол ва иди қурбонро хоб дидан маънои назр кардан ва аз мушкилиҳо раҳо намуданро дорад. агар шахсе қарздор бошаду дар хоб чорпайро қурбонӣ кунад, қарзҳои худро мепардозад. рафту шахси чунин хоб дида камбағал бошад, сарватманд мегардад. агар аз чизе ташвиш дошта бошад, ташвишаш рафъ мегардад. агар зиёрати ҳаҷ накарда бошад, ба мақсади худ мерасад. агар ғаму андӯҳ дошта бошад, аллоҳ мусибаташро рафъ месозад. забъ намудани гӯспанд ба хотири тавлиди тифл. нафаре ки дар хобаш ба хотири тавлиди фарзанд гӯспанд забъ мекунад, дар хонадонаш тифл ба дунё меояд. баъзан чунин хоб нишонаи бузургии имон ва риоя намудани суннатҳои дин аст. забъкунӣ. нафаре ки дар хобаш инсонеро бо корд мекушад, ӯро таҳқир ва зулму ситам мекунад. шахсе ки гирифтори ташвишу ғам аст, дар хобаш ӯро корд зананд, аз ғаму ташвиши худ озод мегардад. дар баъзе ҳолатҳо забъкунӣ ишора ба издивоҷ аст. нафаре ки дар хобаш кабутар, гӯспанд ва ё ҷонвареро забъ мекунад, ба наздикӣ оиладор мешавад. дар хоб кор халонидан ба падару модар нишонаи итоат накардани онҳо аст. забондонӣ. нафаре ки дар хоб гуфтугӯ бо забонҳои хориҷӣ мекунад ва ё мешнавад, соҳиби бойгарӣ зиёд мегардад. боз ҳам якчанд хоберо таъбир намудем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.